марамат 1 миллион сомонӣ хонаи наздиҳавлигӣ дар Варзоб одамо дамгирӣ мераванд, не ки шумода хеле хонара ёфтем набор кардем. Сумдород тамошо ку, бесумод ба хубӣ видеоро бигзарон. Хонаи наздиҳавлигӣ дар Душанбе дар Варзоб хона мегӯяд рӯ ба рӯи бозори Кушониён ҷамоати Чорбоғ деҳаи Шодоб. Секомната, сесотиха, 1 миллион сӯми тоҷикӣ. Рақамҳои соҳибхона рӯи экран дай. Нашод нарх муомила дорад. Хонаро мегӯяд 10 сол шид сохтаанда. Хонаро ба кирпичи сурх пухтагӣ бардоштагӣ. хуб хонаҳо дараҷаи 40 дидесен ҳамин ҳолат қарор дорад. хонаҳо як 6 ба 3 و 20 3 ба 4 ҳар хела хулас бача азиз занг занен масекнен наздикии мактаб, масҷид, беморхона садигам ҳастай. ҳуҷҷатҳо садфоиза ҳастай. срочна 1 миллион сомонии тоҷикӣ. аз нӯми канали Саудо ТВ занг занен. рақамҳои соҳибхона рӯи экран. рақамҳо барои қабули реклама рӯи экран. барои ҳама муроҷиат мекунед. лайк, поделиться, подписаться ба хотири меҳнатҳои Саудо ТВ бача азиз.